Салом, бинандагони арҷманд. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст, ки дар 15 дақиқа шуморо дар ҷараёни муҳимтарин хабару таҳаввулот дар Тоҷикистон ва ҷаҳон қарор медиҳад. Барнома бо заҳмати хабарнигорони Озодӣ дар Тоҷикистон ва Прага таҳия шудааст. Ҳоло биёед, бо сархати мавзӯъҳои нашр шинос мешавем. Ҷанги Украина ҷони як шаҳрванди дигари Тоҷикистонро гирифт. Бозмондаҳои ҷасади Алӣ Забурзодаро пас аз ним соли бедаракӣ ба ноҳияи Айнӣ бурда дафн карданд. Биноҳои баланду наву муосир, вале бо дарди сару мушкилоти зиёд. Чаро хонаҳоро нимасохта ба мардум месупоранд? Вой бар ҳоли этажи баландангиҳо, ҳама бачаҳои ёш киди дили вечно вайрон, об вечно ва об нест. Дар Душанбе маросими ҷанозаи адиб ва рӯзноманигор Гули Зард барпо шуд, шоире ки дар бораи занон менавишт ва дар синни 62 солагӣ даргузашт. Бепарда менавишт ва ҳарфҳои ногуфтаи ҷомеаро мегуфт. Украина як шаҳрванди дигари Тоҷикистон кушта шудааст. Ҷасади Алӣ Забурзодаи 39 соларо ахиран аз Русия ба Душанбе интиқол доданд. Пайвандонаш гуфтанд, ӯ ним соли охир бедарак буд ва баъдан хабари маргашро шуниданд. Давоми наздики 4 соли ҷанги Русия дар Украина даҳҳо нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон кушта шудаанд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ аз шаҳри Душанбе. Ба иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, ҷасади Алӣ Забурзодаро 7 декабр бо ҳавопаймо аз Русия ба Душанбе оварда, як рӯз баъд дар зодгоҳаш, деҳаи Махшевади ноҳияи Айнӣ, дафн карданд. Наздиконаш нахостанд дар ин бора ошкоро ва бо тафсил суҳбат кунанд, чун ба гуфтаашон ин кор метавонад монеи гирифтани ҷубронпулӣ аз Русия шавад. Ҷустуҷӯи Радиои Озодӣ нишон дод, ки Алӣ Забурзода соли 2022 бо иттиҳоми қочоқи маводи мухаддир дар вилояти Челябински Русия боздошт шудааст, аммо дар бораи ҳукми зиндони ӯ дар манобеи боз маълумот дастрас нест. Ба иттилои дарёфтӣ, марди фавтида қаблан Сафаралӣ ном дошт ва баъди як бор ихроҷ шудан аз Русия номашро ба Алӣ тағйир дод. Яке аз ҳамдеҳаҳои Алӣ Забурзода ба Радиои Озодӣ гуфт, вай давоми қариб 10 соли ахир дар Русия кору зиндагӣ мекард. Ҳамсар ва як писари Алӣ Забурзода дар деҳаи Махшевади ноҳияи Айнӣ буданд. Писари марди фавтида 14 сола аст. Номи Забурзода дар рӯйхати тоҷикистониҳое ҳаст, ки аз тарафи Русия алайҳи Украина меҷангиданд. Ин рӯйхат аз сӯи тарҳи «Зистан мехоҳам» дар Украина таҳия шуда, моҳи сентябри имсол нашр шуд. Дар ин феҳраст омадааст, Алӣ Забурзода дар ҳайати дастаи тирандозӣ ҷанг мекард ва 17 июни соли 2025 кушта шуд. Ба гуфтаи як сокини деҳаи Махшевади ноҳияи Айнӣ, ба наздикони Алӣ Забурзода иҷозаи боз кардани ҷасадро надоданд. Гуфта мешавад, ҷасади мардро аз рӯи ташхиси ДНК муайян карданд. Ин ягона мавриди кушта шудани шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҷанги Русия алайҳи Украина нест. Давоми 3 соли ахир пайкари чанд тоҷикистониро аз Украина ба Тоҷикистон оварданд. Дар ҳоли ҳозир шумораи дақиқи тоҷиконе, ки аз тарафи Русия дар ҷанги зидди Украина иштирок доранд, нашр намешавад. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ки чунин рӯйхат нест ва касеро ҳам барои ширкат дар ҷанги Русия алайҳи Украина ба ҷавобгарӣ накашиданд. Тарҳи давлатии «Зистан мехоҳам» дар Украина моҳи майи имсол номи 931 зодаи Тоҷикистонро нашр кард, ки аз ҷониби Русия дар ҷанги зидди ин кишвар иштирок доранд. Ҳамин тарҳ моҳи сентябри имсол рӯйхати боз 446 зодаи Тоҷикистонро нашр кард, ки дар ҷанги Украина кушта шудаанд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Созмони Гузоришгарони бидуни марз мегӯяд, дар як соли гузашта дар ҷаҳон даҳҳо хабарнигор куштаву зиндонӣ шуданд ва ин як марҳилаи дигари торике барои озодии баён дониста мешавад. Ин созмон бо нашри гузорише гуфт, то 1 декабр дар ҷаҳон 67 хабарнигор куштаву 503 каси дигар зиндонӣ шуданд. Дар бораи озодии баён ва аҳволи хабарнигорони тоҷик суҳбате доштем бо Жанна Кавелие, намояндаи Гузоришгарони бидуни марз, ва аз ӯ аввал дар бораи вазъи умумӣ пурсидем. Today, Tajikistan is holding nine journalists behind bars. Имрӯз дар Тоҷикистон нӯҳ хабарнигор дар пушти панҷараҳои зиндон қарор доранд. Ин бештар аз ҳар дигар кишвари Осиёи Марказӣ аст. Чаро? Чунки онҳо кори худро анҷом мекарданд ва ё таҳқиқе анҷом медоданд, ки мавриди таваҷҷӯҳи ҷамъиятӣ мебошад ва президенти худкома Эмомалӣ Раҳмон намехоҳад, ки шаҳрвандонаш бидонанд. Бархе барои ғайриқонунӣ чапа кардани хонаҳо дар Душанбе ва дигаре барои ҳолати ғайрисанитарии кӯдакистонҳо дар вилояти Хатлон ҳабс шуданд. Як нафараш барои мусоҳибаҳое дар бораи мавқеи афзояндаи Чин дар кишвар ҳабс шуд, ки ҳеҷ гоҳ нашр нашудааст. Барои чунин таҳқиқоти журналистӣ комилан қонунӣ онҳо ҳукмҳои сангине гирифтанд. Бар асоси иттиҳомҳои сохтаи экстремизм, коррупсия ва ё таҳдид ба амнияти миллӣ 10 сол ҳукм гирифтанд. Ин ҳама ҳукмҳо дорои ангезаҳои сиёсӣ буда, барои хомӯш кардани гузоришҳои танқидӣ содир шудаанд. Аз Жанна Кавалие ҳамчунин дар бораи сарнавишти хабарнигороне пурсидам, ки паси панҷара ҳастанд ва дар бораи онҳо бисёр кам хабар ба даст меояд. One of the most alarming cases is Abdusattor Pirmuhammadzoda. His health has deteriorated sharply in detention. Яке аз ҳолатҳои нигаронкунанда вазъи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода мебошад. Ҳоли ӯ якбора баъди боздошт бад шуда буд ва ӯ баъд иддао кард, ки бо талаби эътирофи гуноҳ ӯро шиканҷа карданд. Ҳоло ба ӯ ҳаққи табобат намедиҳанд. Ӯ соли 2022 бо иттиҳоми гӯё робита доштанаш бо созмонҳои мамнӯъ ба 7 соли ҳабс маҳкум шуд, вале дар асл ӯ мақомотро асабонӣ карда буд. Соли 2025 фишорҳо бештар гардид. Аҳмад Иброҳим, ки вакили дифоъ надошт, ба 10 соли ҳабс маҳкум шуд. Ин ҳукм баробар бо ҳукми марг барои матбуоти мустақил дар вилояти Хатлон гардид. Рухшона Ҳакимова, ки соли 2023 барои як таҳқиқоташ бо як ҷоизаи миллӣ мукофонида шуд, соли 2025 бо иттиҳоми хиёнат ба 8 соли зиндон маҳкум гардид. Саркӯбҳо танҳо бо худи журналистон маҳдуд намешаванд. Аъзои оилаҳои маҳкумшудаҳо ва онҳое, ки маҷбур шудаанд тарки кишвар кунанд, бо азияту озору фишор ва таъқиб рӯбарӯ ҳастанд, то ки онҳо ҳам ҷазо гиранду сокит бошанд. Relentless pressure, intimidation and surveillance designed to punish and silence them as well. Жанна Кавалие, муҳаққиқи масоили Осиёи Марказӣ ва Аврупо аз созмони гузоришгарони бидуни марз, дар бораи озодии баён ва аҳволи хабарнигорони зиндонӣ дар Тоҷикистон суҳбат мекард. Гурӯҳе аз сокинони шаҳри Хуҷанд, ки дар ду бинои нави баландошёна зиндагӣ мекунанд, аз хадамоти он норозианд. Иддаои сокинон ин аст, ки сохтмончиён тибқи ваъда ва шартнома амал накарда, балки онҳоро сарсону нигарон карданд. Масъулони ширкати сохтмонӣ мегӯянд, ки дар моҳҳои наздик мушкилотро ҳал хоҳанд кард. Фарзон Муҳаммадӣ дар гузориши наваш тафсилоти бештар медиҳад. Ду бинои нави истиқоматӣ дар маркази шаҳри Хуҷанд. Сокинон мегӯянд, 3 сол боз дар ин ҷо зиндагӣ доранд, аммо ба ҷои осоиш дар хонаҳои нав баръакс машаққати зиёд мекашанд. Третий год уже мы здесь живем, и никак наш дом не сдадут. Сеюм сол аст, ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунем, лекин ҳоло расман ба истифода надодаанд. Барои ҳуҷҷати шиносномаи техникӣ мо 2 сол пеш маблағ ҷамъ карда будем, то ҳол бӯе аз омодашавиаш нест. Бино ҳоло пурра сохта нашудааст. Душвориҳои ба ин монандро сокинони дигари биноҳо чунин баршумурданд. Мегузоранд мана аҳоли лифта ҷоша бинед. Ин халқ увол неми, ақаллан лифти вай пайдизма, ақаллан лифти чи одамкашона соз кара монанд. Ҳамунҷо ҳар вақт ки ман ҳамин домба мебиём, ҳар вақте ки мебинам, ки ҳамунҷо запчастои лифт истодааст, яке занг задагӣ, таги барфу борон мондагӣ, яке ягон кас мегирад, бачаҳои майда мегираду бозӣ мекунад, ягон запчаст гум мешавад. Ин вообще беаҳамиятӣ аз тарафи ҳамин домсози ҳаминҷа. Ҳозир мо 4 кас зиндагӣ мекунем ҳамин домбе. Аълохон Шарифов ҳам дар ҳамин бино зиндагӣ мекунад. Ӯ мегӯяд, ҳамроҳи ҳамсояҳо барои додхоҳӣ ба чанд идора рафтанд, вале фарёдрасе наёфтанд. Вой бар ҳоли эътиҷи баландангиҳо ва ҳама бачаҳои ёш киди. Бачаҳои ёш киди лифт вечно вайрон, об вечно ва об нест. 1.5 сол пеш раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар наздикии ин биноҳои истиқоматӣ кӯдакистонеро ба истифода дода буд. Номад аз сабаби он ки инҷо кӯдакистони нав пайдо шуд, Инҷо ҷаноби олӣ мебиён гуфта инҳо таъсида тапар-тапар ин дома саллака эбба низика. Набошад ҳаминам намешуд. Сокинон хонаҳоро бо шартнома харидаанд, вале ин бино аз назорати пурраи фаннӣ ё талаботи генплан нагузаштааст. Ба гуфтаи бошандагон, биноро ширкати сохтмонии Али Мустафо сохтааст. Кӯшишҳои мо барои ёфтани масъулони ширкат натиҷа надод, вале як корманди он дар суҳбати телефонӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, бояд моҳҳои наздик мушкилот бартараф гардад. Сокинон мегӯянд, ваъдаи онҳо боварбахш нест, чун дар суҳбати қаблӣ низ масъулони ширкат ҳамин ваъдаро дода буданд. Дар ҳамин ҳол баъзе аз сокинони бино ва ҳам масъулони ширкат хабар доданд, ки масъаларо додситонии шаҳри Хуҷанд зери назорат гирифтааст. Солҳои охир дар Хуҷанд бунёди баландошонаҳо бештар шудааст ва аксаран ширкатҳои бинокори ғайридавлатӣ ба сохтмони онҳо машғуланд. Аз чанд бинои дигар низ дар бораи сатҳи поини хидматрасонӣ ба мисли мушкили обу ташнобу барқ ва роҳи ноҳамвору ҷойи номуносиби партовҳо шикоятҳо мерасанд. Дар Душанбе имрӯз маросими хоксупории Гули Зард адиби тоҷик барпо шуд. Ӯ дирӯз дар синни 62 солагӣ даргузашт. Гули Зард дар осораш бештар сарнавишти занонро ба тасвир кашидааст. Бо ин ки як ҳомии ҳукумати Тоҷикистон буд, соли 2018 ӯро барои китоби «Бодоми шириндона» бо иттиҳоми ин ки гӯё муҳтавои бадахлоқона доштааст, аз сафи иттифоқи нависандагон ронданд. Иршод Сулаймонӣ ва Барот Юсуфӣ аз маросими видоъ гузориш медиҳанд. Маросими видоъ бо Гули Зард, рӯзноманигор ва нависандаи тоҷик, бо ҳузури даҳҳо тан рӯзноманигорону фарҳангиён дар манзили зисташ дар маҳаллаи Сомони шаҳри Душанбе баргузор ва пайкари ӯ дар қабристони ҳамин маҳалла ба хок супурда шуд. Ба гуфтаи наздиконаш, ин нависандаи тоҷик аз бемории саратон даргузашт. Аз ин гирифторӣ ҳамагӣ як моҳ пеш огаҳ шудаанд. Ҳамтоён ва ҳамкасбони Гули Зард аз ӯ ба унвони на танҳо як рӯзноманигори тавоно, балки хеле ҷасуру ҳақиқатгӯ ном бурданд. Ман албатта Гули Зардро ҳанӯз аз замоне мешиносам, ки дар дастгоҳи иҷроии президент кор мекард ва ҳамон замоне, масалан, ҳеҷ фарқи байни, масалан, агар мо ба мансабдорои имрӯз ё онҳое ки дар дастгоҳи президент кор мекунанд муқоиса кунем, мо замину осмон мебинем. Чӣ қадар як одами самимӣ. Рӯзноманигор Абдуқодир Салбаков, ки бо марҳум Гули Зард дар як мактаб таҳсил ва кор кардааст, мегӯяд, бо вуҷуди хеле зани мубориз будан, бархе ҳодисаҳо ба зиндагии ӯ бетаъсир набуд. Дар миёни ҷомеа, бахусус ба нухбагон каме маъқул набуд, ки бисёр шартакӣ мегуфт, гапи дилашро мегуфт, ҳақиқатро мегуфт, бепарда мегуфт. Ҳамин исботи беқадриаш аз иттифоқи нависандагон ҳуҷҷаташро гирифтан буд. Хеле дард кашид, ранҷ кашид. Бархе аз фарҳангиён ҷасорати ӯро ситоиш карданд, ки дар китобҳои «Дард», «Итакой бывает», «Бодоми шириндона», «Ашки аҷал», «Хазонрези орзуҳо», «Худойдод», «Ҳамели андешаҳо», «Табассуми иқбол», «Ишқи духтари пистафурӯш» ва чандин дигар, ки ба мавзӯъҳои ҳассос ва ғайримаъмулӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон пардохтааст. Бепарда менавишт ва ҳарфҳои ногуфтаи ҷомеаро мегуфт. Ин рӯзноманигор ва нависандаи тоҷик, ки дар синни 62 солагӣ даргузашт, хатмкардаи риштаи забону адабиёти Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон буд. Чанд соле дар мактабҳои Вахшу Фархор омӯзгорӣ карда, баъдан дар солҳои 90 ба Душанбе омад ва корманди бахши фарҳанги дастгоҳи Раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Баъдан дар чанде аз нашрияҳо кор мекард ва умдатан мақолаҳои таҳқиқӣ менавишт. Баҳори имсол сафаре ба Амрико дошт. Дар маросим шахсон ё ҳайатҳои расмӣ ширкат надоштанд. Барнома дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. Ташаккур, ки бо мо будед, вале бидонед, ки ҳар вақти дигар ҳам барои огаҳӣ аз охирин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон метавонед ба сомонаи Радиои Озодӣ ворид шавед: ozodi.org. Хабарҳои моро аз саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук ҳам пайгирӣ кунед. Худи шумо ҳам метавонед хабарсоз шавед ва дар бораи муҳимтарин ҳодисаҳои атрофи худ аксу навор фиристед ва мо бо шумо дар тамос мешавем. Худо нигаҳбон.